جای شما بودید تماشابینا نگاه کنین چقدر خوشرو ثباتش کرد. اینم خیلی تیارک، اینم خیلی فیرمینی دوخی و ببینید کسمتیکای فسون همگی 145 سومون نگاه کنین. اینجا ده تماشابینا 130 سومونای هم دورن، 190 سومونای هم دورن. مثلا نگاه کنین ده چند نمودای من مرامت دست یکم برخ چون میگیرن. اینا یکمش 130 سومونای برای کلینچاکو نگاه کنین، برای داماد برای عروس کسی را در کره گپ زنین تیارتون میکنن. همه چیزو 250 بولویه لیکن نبینین تیار کردگان خوشروچه 130 سومون دست صفقه لوبای جو دورن. من مرامت ایش ایش خوشروی ایش ایش خوشروی من ای ثباتش کالونای لوبای چی داره گفتی گپو 190 سومون کتی ثباتش تیارک 190 سومون. برای معلومات بیشتر خواستم از روغا را میفهمونم که همه دخیاشون همه انمی پارفومرشون ارزونه تن توش قلم چیزی میگیرن. اینا بیاین اوریجینالش هم دارن ارزونش هم دارن. مقصد این خوبشون زیاده. اینا دخیاشون باشه چند جان اینا 20 сомон любойташ 20 сомон гуфти гапо суроғара гӯш кунем. подземкаи лесная сказка кольцевой 82 микрорайон мешава. ина мебиёен сею мағозае ба осонӣ пайдошон мекунем. нархш бовар мекунен шок. инам хеле ламса ҳама ҷода худаш тоқа 50 сомай ку. ина марамат ҷои ҷош омадам нархи комплекташ 40 сомон. упаковкачаша бинем чӣ фасонча кардагиай 40 сомон. я дизадаран дора ламса я духи дора марамат касседа дар корай тамошобино. инам хе косметикои арзон косметикои хушрӯ качествени нархҳои дастрас ҳатман бихезен. инам ҷа биёен суроғара ози мефаҳмонамтона нархҳора дидестена ҳамаи чишон арзон. ина ҷа ози ман ваёшуна дестам таналкошуна 50 сума 60 сума таналка 20 сомонӣ буда любой таши ҷада мана марамат ана ира дидена и хайлайтери хели ваяй куранги духяй косанам хели хайлайтера сухой 15 сомон ҳамагӣ. мана ин скрабошуна бинен арзон духтаро марҳамат габринира бинен габрини туркия 10 сомони ҷада лазурдера хитон медонен 10 сомон. мана крем барои сафед кардан 15 сомон. ина доғи офтобсӯхтагӣ ва ҳама чиро мегира 15 сомон. мараман дӯстони азиз суроғара гӯш кунена ки беҳад барои хушрӯйҷа бисёр будай доставка любой ҷо доран. суроғара гӯш кунен. кольцевой 82 микрорайон мешава. подземкаи лесная сказка навора диден бихезен як бора как биёенда мағозаи рақами 3 да инами любой чи арзонай ки ҳами духиёра ҳама ҷо дар рекламаода 100 сомон дидаген. ина марама ҷои ҷош омадам нархш 50 сомон 50 сомон қариб 99 гуфтани будам лекин 99 не 100 сомон 50 сомон тамошобино шейк шамастай любой ташастай бо медонен чи ҳозир мумкини да меган эй арзонакай не арзонак доран арзонакш 20 сомон инҷада мана марамат нигоҳ кунед. ина ино любой таш занона мардона ҳамаш 20 сомон юнишам ҳастай тамошобино биненда чи қадар ваёи хушрӯ доран духиёи фасон ина кремои хушрӯ таналкои фасон бальзам ҳар он чизе дар кӯрайтона бо нархи дастрас биёен. ина марамат бамбук 20 сомонай ина ира хай ҳаматон медонена 30 сомонай ҷада 30 сомон. марамат ира бинен шанелора бинен 50 сомон тамоми намудаш ин каденс 50 сомон любой таш арзонай хулоса манай падарични 650 сомон. суроғара гӯш кунен омада натонен нависен хичон доставкатон мекунан. суроғара биненда кольцевой 82 микрорайон подземка лесная сказка мефроен. инами сею мағоза даян диден инами любой чи даранами сею мағоза арзонай навора диден ҳатман бихезену биёен. истам тамошобино дар ягон ҷо ин нарх намеёбен. ира диден чихе падарични пакетаки хушрӯча дурушта диза даран дора духии кармане дора бояд духии дига дора се наму чи дора нархш ҳамагӣ 45 сомоне. ира бинен чихе падаркаи хушрӯ. дӯстони азиз дар ҳақиқат ҳамя мағозаро тавсиятон метим навк шудагиян ҳамаи борошон арзон бори худшонай мана миҷа мегирен тамошобино диден 1000 намуд кисточка мегирен мана ёра бинен охи 15 сомон диден ҳамаш кисточкаош катя бори оригинал дасти якм мана ино бо 10 сомони тамошобино кико габринира медонен турецки медонен 10 сомон эҷада ини кикоошонам 10 сомон 10 сомон ин тушои тарифи 10 сомон. дӯстони азиз дар ҳақиқат ҳам духӣ мегирен набор мегирен ҳар он чизе мегирен ина бо нархи дастрас биёен бигирен. подземкаи лесная сказка даён тамошобино кольцевой 82 микрорайон мешава ку анам подземка да сею мағоза даян инам сею мағоза мебиёен любой чи
ина падаришни пакетои хушрӯ доранд. Ина нигоҳ кунед духию баъза падмакияжу ина хе пенкои фасон 10 сомона доранд ки борура сухой намекунам мега хушрӯай мана марамат таналкошунам аҳамиятен таналкои хушрӯе ки то 50-60 сомона мефурӯшанд ку иҷада 20 сомонай. дӯстони азиз як боракак биёен борушона бинед ё нависен дастафкатон кунанд ва тамошобинон нигоҳ кунед охи нарха ин қадар арзон буда. як нуқтаи савдора тавсиятон метиҳам ба дараҷаш борошон хушрӯ ина барои падарка мегирен барои хитон мегирен. марамат нигоҳ кунед инам ин наборда якта духии занона якта мардона бушт ба дараҷаш фасона бо упаковкачаше деген чихе падарични хушрӯ кардагай 50 сомон бовар мекунед 50 сомоне бӯи духида гап нест. мана марамат иҷада чанд намудои дигааш ҳастай метонен заказ кунен ҷошуда дастафкатон мекунанд. бори хичон будай дасти якум будай арзон борошон духтаро марамат ина касе спрей мепирсид бамбук хушрӯай копия люкс шай ина марамат нархиш 20 сомонай ҳамагӣ. ина ваяй ина чия эйвнай ина эйвнаш чанд сомон 30 сом вайш 30 сомон. дӯстони азиз суроғара мефаҳмонам иқаборои арзон доранд иқаборои хушрӯ доранд. ина каседа дар корай барои арӯсакоям 1000 намуд сабат тайёр мекунанд. каседа дар корай дӯстони азиз нависен ҷошуда дастафкатон мекунанд ё ки бихезен биёен подземкаи лесная сказка вай мешаваку кольцевой 82 микрорайон подземкаи лесная сказка. ина подземка буфроен тамошобино сеюм мағоза анамха мағозаи парфюмерия ки нархошон шокай ай 5 сомон сар мешава бамитен ай 5 сомон ина қисми 5 сомон будай нархош бо кора дидестен тамошобино и арзони ра бинен охи як нуқтаи савдоро тавсиятон метиҳам нигоҳ кунед любой намуд зубнои паста ҳамагӣ 5 сомон ай бори хичон будай дести якум ина 5 сомони тамоми намудаш 5 сомон. ина шампунро дестен хушрӯ қавсако фасоноя 20 сомон ай ҳамагӣ 20 сомон. доставка доранд марамат барои доставкаву дигару дигар метонен муроҷиат кунед. духтаро пудрои фасоне ки 15 сомон ай 20 сомон ай 10 сомон ай инами ҳамаша ҳозир тушам астай нигоҳ кунед ваям ҳастай карандаш барои қошам аст мақсад ҳама чи ҳаст 5 сомон. инами қисм ҳамаш 5 сомони ай нигоҳ кунед охи хушрӯай помадошона бинен ҳам жидкиш астай ҳам диден ина хеле товтиякош астай чанд намуд кремои даст аҳамиятен бархидмаи ручкиё оригинало марамат 5 сомони 5 сомон любой чи 5 сомон ай тамошобино аҳамиятен борошон борои нағзакакай успет кунен биён бо аз наздик як боракак биненда чизе дар корайтона суроғара ака гӯш кунен. инам подземкаи лесная сказка тамошобино кольцевои 82 дайку подвалда инам подземкада мақсад сеюм мағоза инам сеюм мағозада пайдошон мекунен любой чи доранд ира бинен инам ёку 25 сомона борай диден иҷада 10 сомон будай ина қисми болора бинен 10 сомон айно теноша ден чи хушрӯай. хулоса дӯстони азиз ина каседа дар корай борои оригинал борои фасон бо нархи дастрас ҳатман анами нуқтаи савдора я бор биёен бинен иҷа нархҳо гуногун ай мана биёен бинен боваридору маъқултон мешава.